Opel Astra G سالش 2000 این نمودی بیرونی ماشین خیلی که دیده ایستاده کامپلیکتاسیش الیگانس این نمود از خفای ماشین آینه و سیاه شیشه پلانکه زدگی مهلتش تا که سیاه شیشه باز یکون ماهی دیگه مانده است مهلتش این داخلی سالن 4 الکتر پاکت коробкаш механик CD плеер 2 айрбеки пеш пробегаш 277,000 километр ҳолати салони мошин ҳай салони қафоше ҳозир мебинӣ ин ҳолати салони қафои мошин این bagajش این bagajش یعنی از می‌بینی بالونی گاز من تابلت کردم موتور یکوشش سوزشوری گاز بنزین موتورش اینجکتور میباشد راسخود چنده расход 10 та газки 110 ҳар гашта. расходаш 10 та газки аз 100 км то 110 км мегашта. ин чи хеле ки дида истодед ҳолати мотори мошин. нархи мошин 40000 сом бо савдо мешавад. телефон барои маълумот 92 852 19 19. Astra G Caravan солаш 98. балонош дар ҳолати хуб ин намуди берунаи мошин ин намуд дастқафои мошин дохили салона мебинем 4 электропакет коробка механик CD плеер ин 2 айрбак пробегаш 353,000 километр. این ҳолати салони мошин бисёр дар ҳолати хуб. این ҳолати салони қафои мошин. хеле ки диде шуда ин багажи мошин яъни шторкаҳои болош ҳозир иши мебинем чӣ гап. ин балони газаш таблетка мотор якушаш екатек сӯзишвори газ бензин расход чанде расход номаълум будад. ин чӣ хеле ки дида истодед ҳолати мотори мошин زدگی پدگی نه ماشین زدگی یگان ویش نیست عیبش نیست. нархи мошин 38000 сом бо савдо мешавад. телефон барои маълумот 918 10 607. Opel Ashka солаш 2006. мошин вагонӣ мебошад. ин чӣ хеле ки дида истодед балонош дар ҳолати хуб. ҳозир мебинед намуди берунаи мошин ин хеле рангаш чаҳка вайҳош нест. ин намуд дастқафои мошин ин багажаш шторки қафо бибинем ин яхта балони запаскишам ҳаст. дохили салон 2 электро ин мультирол 2 айрбак CD плеер коробкаш механик ин пробегаш 231,000 километр.
ҳолати салони мошин бисёр дар ҳолати хуб. ин ҳолати салони қафои мошин. мотор 1.8 1.1 сӯзишвори бензин. расходаш 7 литр бензин ки 100 км мегардад. ин чӣ хеле ки дида истодед ҳолати мотори мошин. нархи мошин 52000 сом бо савдо мешавад. телефон барои маълумот 918 10 607. Opel Astra G Caravan солаш 2007. мошин вагони мебошад. ин чӣ хеле ки дида истодед балоно дар ҳолати хуб. ин аз қафои мошин дохили салон мебинем. дохили салон ду электропакет, рейнҷи CD плеер, консолаш кор мекунад, коробкаш механик, пробегаш 276000 км. ин ҳолати салони мошин бисёр дар ҳолати хуб. ин ҳолати салони қафои мошин. багажша мебинем. багажи мошин шторкаҳои қафош. мотор 1.4 сӯзишвори бензин. расхода 6 ТВ 100 км мегардад. ин чӣ хеле ки дида истодед ҳолати мотори мошин. нархи мошин 53000 сом бо савдо мешавад. телефон барои маълумот 92 744 74 73. мошин навбатии мо Opel Astra солаш 2008. мошин вагони мебошад. ин 4 балон дар ҳолати хуб. ин намуд аз қафои мошин. дохили салон ду электропакет, ойначаш, пробегаш 228000 км. ин борташ компютер, CD плеер, ҳама наваротаи ин замона, коробкаш механик, ду айрбаги пеш, мултирӯр. ин сиденияҳои пешам дар ҳолати хуб. обогрев мепеш? обогрев мебудад. Консилош ҳале. ин ҳолати салони қафои мошин. ин чӣ хеле ки дида истодед люк надорад, консенер дорад. ин чӣ хеле ки дида истодед ин багажаш, ин шторкааш, балони газаш таблетка. мотор 1.6 сӯзишвори газ бензин. расходаш газаш заводской буда. расход чанд? расходаш 8 газ киди 100 км мегардад. ин чӣ хеле ки дида истодед ҳолати мотори мошин. ҳолаташ бисёр хуб. нархи мошин 58000 сом бо савдо мешавад. телефон барои маълумот 92 725 00 24 92 724 77 77. дӯстони азиз, шумо тӯи арӯсии домодӣ ё ҷашну маросим ва ё зорзӯз дореду дар фикри сабти он ҳастед? пас наворбардорони касби студияи Баҳодур дар хизмати шумо.
студия баҳодур бо техникаҳои муосири замонавӣ ва ҷашну маросимҳои шумо зиннати тоза мебахшад. аз ҳама муҳим бо сатҳи олӣ ва нархи дастрас дар хизмати шумо. телефон барои маълумот 92 899 89 89.